матбуот дар бораи он ки роҳбарияти ҷунбиши толибон ки қудратро дар афғонистон ба даст овардааст тасмим гирифтааст ки толорҳои зебоӣ барои занон дар ин кишвар баста шавад. дар ин бора муҳаммад Суҳайл Шоҳин, раиси дафтари сиёсии толибон дар Доҳа рӯзи сешанбе 12 январ ба хабарнигорон хабар дод. ин дуруст нест, мақомоти дахлдор ин иддаоро рад мекунад, гуфтааст ӯ. 12 январ шабакаи телевизионии Ал-Арабия бо такя ба манобеи худ хабар дод ки раҳбарияти толибон дастур додааст ки толорҳои зебоӣ барои занон дар Афғонистон баста шавад. ба гуфтаи онҳо ҳукумати муваққатии Афғонистон ки аз сӯи толибон ташкил шудааст муддати 10 рӯз муқаррар кардааст ки толорҳои зебоӣ бояд баста шавад. илова бар ин гуфта мешавад ки онҳо кори духтаронро дар марказҳои тиҷоратӣ манъ кардаанд. толибон аз замони ба қудрат расидан дар соли 2021 маҳдудиятҳое ҷорӣ карданд ки ба ақидаи онҳо ба арзишҳои исломӣ мувофиқанд. аз ҷумла ифротгароён занҳои телевизионро ба пӯшидани ҳиҷоб вазифадор карданд. намоиши филмҳо ва барномаҳои драмавӣ бо иштироки ҳунарпешаҳои занро манъ карданд. моҳи декабри соли гузашта толибон дарси духтарон ва донишгоҳҳои Афғонистонро ба тағйир гузошта ҳузури намояндагони ҳайати омӯзгорон дар донишгоҳҳоро манъ намуданд. онҳо инчунин фармон доданд ки занон аз кор дар тамоми созмонҳои ғайридавлатии миллӣ ва байналмилалӣ дур карда шаванд. ин тасмимҳо мавҷи интиқодҳои як қатор давлатҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳидро ба бор овард.